салому алайкум дӯстони азиз, бародарои қадрдон. Рӯзи якуми моҳи шарифи рамазон, худованди бузург рӯзаҳои гирифтагимона, намозҳои хондагимона ба даргоҳаш қабул бигардона, пеши кормона кушода кана. Айни хеле офатҳои заминию осмонӣ худованди бузург ҳамамона нигоҳбон бошад. бародарои азиз, фақат бодуо бошед, дуогӯ бошед. худованди бузург илмона, амаломона нек бигардона, поку парвардигаро ҳамвақт дар паноҳи исмати худаш нигоҳбон мебошад. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. худованд ёру мададгортон. хостум ки моҳи шарифи рамазонро ба ҳама муборакбод бигум ва касоне ки дар ғарибиян гузаштани граница. дӯстони азиз, ширкати Муҳиддин, адрес метро Водный стадион. касоне ки мехоҳанд ки граница гузаранд, марҳамат дар ҳамин рақамҳо занг зананд. ман ширкати Муҳиддинро ба шумо тавсия метавам. албатта бародарои азиз, ҳамаи касоне ки дар ҳамин канали ман гуфт ки семьяи мадан медонед ки ҳамин подписчикои ман ҳамаш медонанд ки ман худо дурӯғгӯ накунад 5-10 сол мешавад ки қатъиян бародар автоомад дорем. бародарои дилпуранд. ба ҳазур занг бизанед. ина рақамошон. худованди бузург сафари нектон бута, барори кортон бута. бародарои ғариб, фақат кор кунед, ба сари баланд, бо ҷӯбакҳои пур, бо кисаҳои пур пеши фарзандотон биёед, пеши падару модартон биёед. ҳамавақт дар ёди ватан бошед, сарбаланду хонобод бошед. дар куҷое бошед набошед, худованд ёру мададгори ҳамаи мову шумо. дӯстони азиз, бародарои қадрдон, бозам даст ба давом мебардорем дар ин моҳи муборак, дар ин моҳи шарифи рамазон. худованди бузург ба солу моҳи оянда ба ин моҳи шарифи рамазон бобарасонамона. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. худованд нигоҳбони ҳамаи мову шумо.